ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. айни замон дар назди Садбарг қарор дорем. дар ин тараф Садбарг аст, аз ин тараф бошад Книжный мир, Ватан ва робасӯи Танка, ва аз ин тараф бошад кӯчаи Айни, Скори ва робасӯи Павроти аэропорт. хонаи фурӯши имрӯз замон дӯстони азиз дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёр бад гапа мезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 10 ошона иборат аст. хонаи фурӯши имрӯз замон дар дуюм ошонаш ҷойгир мебошад. дӯстони азиз, дар қафои бино мактаби 55, дар ин тараф бонк аст, раҳи калон, ва дар ин тараф бошад аллакай Садбарг. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед бениҳоят як двори зебо дорад, боғчаи кӯдакона, ҷои истироҳат, закрити двор дӯстони азиз, гирду ба гирд ҳамаш маҳкам аст. ва худи бинои истиқоматӣ мебароем ба дуюм ошона. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ бо ҳисоби балкон қариб 70 метри квадратӣ мебошад. дар дуюм ошонаи бинои навастройка ҷойгир аст. худи бино аз 10 ошона иборат мебошад. ду хонагаи полноценни дӯстони азиз дар ошонаи беҳтарин. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. инҷо даромадгоҳ дӯстони азиз, прихожа, коридор, ҳамом, ҳоҷатхона, ошхона, якум ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дӯстони азиз, хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизеро ки дар навор мебинед, ҳамааш меистад. дӯстони азиз, марҳамат дӯстони азиз, хона чӣ хеле ки мебинед таъмири зебо дорад. отопления гузарондагӣ, барқ ва об доимӣ, ва дар инҷо боз як балкони калон дорад. дӯстони азиз, балкони калон, ин дӯстони азиз ҳуҷраи хоб яъне спальня мебошад. хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст. дӯстони азиз, ноҳияи Шоҳмансур, Садбарг, дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ ҷойгир ҳастанд. дар назди бино мактаби 55 садик аст. дӯстони азиз, манамин ошхона, фишори об бениҳоят баланд мебошад. дӯстони азиз, об ва барқ доимӣ, ва дар назди бино мактаби 55 дӯстони азиз, мана ҳамин мактаб мебошад. ва дар инҷо аллакай бонк аст ва раҳи калон. минтақаи беҳтарин мебошад. дӯстони азиз, мана ҳамин аллакай роҳ ба сӯи Скори Павроти аэропорт. мактабҳо, садикҳо, донишгоҳҳо ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҷойгир ҳастанд. маркази шаҳр мебошад. дӯстони азиз, ин ҳоҷатхона, ва ин ҳамон. дӯстони азиз, нархи хона бошад дӯстони азиз 737 000 сомонӣ, 67 000 доллар. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 4000 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, духонагаи полноценнӣ бо ҳисоби балкон 70 метри квадратӣ дар дуюм ошона, беҳтарин ошонада ҷойгир аст. дӯстони азиз, дар беҳтарин минтақаи шаҳри Душанбе. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона, барқ ва об доимӣ, отоплениям ҳаст. бо ҳамаи чизу чорааш мехаред, медорину зиндагӣ мекунед. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барои кор, худо нигаҳбон.